Расман муҳориба дар вазни миёнаи UFC Шарабуддин Магомедов бо рекорди 14-0 зидди Армен Петросян бо рекорди 8-3 рӯзи 27 октябр дар Абу-Даби дар турнири UFC 308. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо бошад наворро оғоз мекунем. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. Мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен. Ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. Роҳи сафед дӯстон. Роҳбари UFC Дана Вайт боварӣ дорад ки UFC аз ҳама машҳуртарин варзиш дар ҷаҳон мешавад. Биёед суханҳои Вайтро гӯш мекунем. Ма аз рӯзи аввал гуфта истодам ки дар натиҷа UFC аз ҳама варзиши калонтарин дар ҷаҳон мешавад, чунки нигоҳ нокарда аз ранги пӯсти шумо, аз кишвар ва забони шумо, дар ДНК-и мо шумо қуввозмоӣ вуҷуд дорад. Ҷанговарон ба монанди одамони оддиянд, барои ҳамин ба онҳо боварӣ мекунанд ва онҳоро дастгирӣ мекунанд. Дар ҷаҳон нест ягон кишваре ки дар он мо ҷанговар пайдо карда натавонем, гуфтааст Вайт. Ва дӯстон, бояд гуфт ки дар ҳақиқат айни замон UFC яке аз машҳуртарин ташкилот дар ҷаҳон аст ва рӯз аз рӯз мухлисони ММА зиёд шуда истодаанд. Чемпиони пешинаи вазни ним сабуки UFC Александр Волкановский гуфт ки бо кӣ ҷангидан мехоҳад. Аён аст ки ман бо Илия Топурия ҷангидан мехоҳам, чунки ӯ маро шикаст дод. Ман қаздии худро аз ӯ гирифтан мехоҳам, лекин дар умум ман камарбанди худро баргардонидан мехоҳам. Дар муҳорибаи дар пеш истода кадоме аз онҳо ғолиб мешавад? Ман фикр мекунам ки Макс, аммо ҳамзамон ман фикр мекунам ки ин муҳорибаи вазнин мешавад. Топурия мушзании хуб дорад, ӯро ба накавт равон кардан осон нест. Ӯ доимо ба пеш меравад ва имконият барои финиш мекобад, аммо ман фикр мекунам ки ӯ Максро манъ карда наметавонад. Лекин агар ки Илия Максро шикаст дода тавонад, пас исбот мекунад ки бесабаб чемпион нест. Аммо дар ҳама ҳолат ман камарбандро аз ӯ мегирам, гуфтааст Волк. Хотиррасон мекунам ки муҳорибаи унвонӣ байни Илия Топурия ва Макс Холлоуэй рӯзи 27 октябр дар турнири UFC 308 дар Абу-Даби баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. Чемпиони вазни нимёнаи UFC Билол Муҳаммад гуфт ки муҳорибааш зидди Шавқат Раҳмонов чӣ гуна мегузарад. Ман фикр мекунам ки муҳориба бо Шавқат ба монанди муҳориба бо Леон мешавад. Ман тарафҳои сустии ӯро истифода бурда ӯро шикаст медиҳам. Ман бо Шон Бреди ҷангида будам, барои ҳамин ман таҷрибаи ҷангӣ зидди ҷангварони бебох дорам ва ман медонам ки чӣ гуна онҳоро дар ҳолатҳои ногувор гузошта шикаст диҳам. Вақте ки Шавқат мефаҳмад ки мо бо ӯ дар сатҳҳои гуногунем, ҳамаи кор зуд ба анҷом мерасад ва ман ӯро мешиканам, гуфтааст Муҳаммад. Ва дӯстон, бояд гуфт ки бо эҳтимоли калон Шавқат Раҳмонов довталаб барои камарбанди Билол Муҳаммад мешавад. Варзигари тоҷик ҷангвари вазни ним сабук UFC Муҳаммад Наимов аз роҳбарони UFC муҳориба талаб кард. Ӯ шаби гузашта ана ҳамин аксро гузошта Али Абдулазиз, Фирдавси Ҳалим ва UFC-ро ба қайд гирифта навишт ки интизори занги телефониум ва Муҳаммадро Али Абдулазиз ва Фирдавс дастгирӣ карда ин суханҳои ӯро дар саҳифаҳои худ чоп карданд. Хотиррасон мекунам ки Муҳаммад Наимов дар UFC худро хеле хуб нишон дода тавонист. Ӯ дар ин ташкилот 4 муҳориба гузаронида 3 ғалаба ба даст овард ва аз ин 3 ғалаба дутоашро фавран ба даст овардааст. Дар ҳама муҳорибаҳои худ дар UFC Наимов баромадҳои дурахшон нишон дод ки таваҷҷӯҳи бисёри мухлисони хориҷиро ба худ ҷалб карда тавонист. Ва акнун чӣ гуна ки мебинем ӯ боз барои муҳориба, боз барои баргаштан ба октагон омода аст ва аз ташкилот пешниҳоди муҳориба интизор аст. Мо бошад ба ӯ муваффақият орзумандем ва умедвор мешавем ки ба наздикӣ ба ӯ муҳориба медиҳанд. Дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. Фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.